М Продакшн тақдим мекунад. М Продакшн. Занак! Э, тез ҳамун галстука биёр, и занаки мулоимхуна ки ҳасти ки. Омадам, омадам. Биёр, биёр тез. Тез ки гидерим ши, тез ки. Куҷои тасаррусмаи? Хали занак, худат медонӣ, ки мо одамои коргар, кори давлат. Э, занак ҳам қас. Ирӯз якшанбе ку. Хеле ирӯз якшанбе ай? Хеле э ҳа, э, э, ман мегум, ки як кор доштем охи. Мара худи Асрор Човандоз, ай худи Екатеринбург занг зада гуфт: «Асрор, хати ина Ҷамшеду дигар дигар ёр рафиқо ҳа худи Екатеринбург омадиян. Бузкашӣ ай. Ман ки рост бузкашӣ мерам, насиб да боша, бузкашӣ мерам. Насиб. Бузка, ҳо, насиб, насиб, як бузкашӣ барем. Э, телефонда занг омадест, ай. Телефонро биёр, занак, телефонро биёр. Телефонш. Қариб шарманда бешидум. Кияй, кияй, биёрш. Ма занг задестиянда. Алло. Алло. Е, кияи? Эй, ҳама ошно ма, Екатеринбург омадиян, акр. Қабодиён да мерем ирӯз бузкашӣ айда, дига човандозӣ. Алло. Дӯстмуродӣ? Кияи? Ира ман намешиносам. Ки боша? И амо аз пакта, ирӯз чавондозӣ мерай ку.